салом дӯстон, Винисиус Жуниор ба ҳайати асосии дастаи Реал Мадрид баргашт. Бозигари бразилӣ дар бозӣ бо Селта моҳи август осеб бардошта, аз 25 ҳамон моҳ то ин дам муолиҷа мешуд. Баъд аз ин футболбози бразилӣ саломатиашро барқарор кард ва омода буд то дар бозӣ бо Атлетико дар дербии шаҳри Мадрид иштирок намояд. Вале боз як сабаби дигари бозӣ накарданаш пайдо шуд. Ин бемории гастроэнтерит мебошад. Пеш аз рақобат духтурони дастаи Реал Мадрид тасдиқ карданд ки бе рақами ҳафти Реал Мадрид даста ба дерби ворид мешавад. Набудани ин бозингар дар майдон эҳсос шуда буд. Дерби бо мағлубияти Реал тамом шуд. Акнун Вини ба майдонҳо бармегардад. Бо ин хабари хуш барои мухлисони дастаи шаҳри Мадрид видеои худро оғоз мекунем. Лайки қиматбои худро гузоред ва то охири навор бо мо бошед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро дар ин байни ҳафта то рақобатҳо интизор мебошанд. Манчестер Юнайтед дар бозии Кубоки Англия Кристал Пеласро пешвоз мегирад. Барселона ба меҳмонӣ Малёрка меравад. Челси кӯшиш мекунад Брайтонро мағлуб созад, а Манчестер Сити бошад аз Ньюкасл экзамен мегирад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозии дар пешбудаи Реал дар миёнаи ҳафта бар муқобили дастаи Лас Палмас баргузор мешавад. Винисиус ба машқу тамринҳо баргаштааст ва омодаи кӯмак кардан ба дастаи Реал Мадрид мебошад. Футболбози бразилӣ дар рақобат бо Лас Палмас иштирок меварзад. Ин ҳафта моро бозиҳои миёнаи ҳафта ё мидвик интизор ҳастанд. Шаби чоршанбе ва панҷшанбе баргузоршавии ин бозӣ дар назар аст. Пешгӯӣ мешавад ки Винисиус ба қатори бозингароне ворид мешавад ки ба ин бозӣ номнавис мешаванд. Ҳамчунин нимҳиватгари ҷавон Арда Гулер ҳам айни замон бо гурӯҳи асосӣ машқу тамрин карда истодааст. ӯ ҳам саломатии худро барқарор кардааст, аммо духтурони Реал Мадрид барои ба майдон ворид намудани ӯ саросима нестанд. Ин бозингар каме дертар вориди майдон мешавад. Будани Винисиус барои Реал Мадрид нақши муҳимтарин дорад. Ин бозингар шояд ягона футболбозе дар ҳайати кунунии мадридиё бошад ки бемалол худаш дар танҳоӣ барои худ имконияти голзанӣ пайдо намояд. ӯ бо Карим Бензима тандеми беҳтаринро сохтанд. Акнун пас аз рафтани Бензима ин бозингар бояд нақши лидериро ба дасти худ гирифта Реалро аз паси худ барад. Чунон ба назар мерасад ки Винисиус Жуниор аз уҳдаи ин кор баромада метавонад. ҳама медонад ки айни замон Барселона ба мушкилиҳои бузурги молиявӣ дучор аст, вале новобаста аз ин катониҳо бозингарони навро ба сафи худ ҷалб карда метавонанд. Дар ҳар равзанаи трансферӣ мо дар сафи ин тим футболбозони навро мушоҳида мекунем. Айни замон Каталониё боз барои харидорӣ кардани як бозингари дигар ва ҷалб намудани ӯ омодагӣ мебинанд. Ин навбат сухан дар бораи футболбози аргентинии дастаи Тоттенхем Ҷовано Ло Челси меравад. Барселона моҳи январ талоши харид кардани ин бозингарро хоҳад кард. ӯ ба хави хеле писанд аст. Қаблан дар равзанаи трансферии тобистона Барса кӯшиши даъват намудани бозингари 27 соларо карда буд. Ло Челси бо Тоттенхем ки қарордоди амалкунанда дорад ва дастаи шаҳри Лондон намехоҳад бозингари худро аз даст диҳад. Аз ин рӯ амалӣ сохтани ин трансфер як андоза мушкил аст. хави рӯи рост мегуфт ки ба ӯ бозии Ло Челси писанд аст ва аммо дар мавқеи ӯ як бозингари дигар пайдо шуд ки хоҳиши бузурги бозӣ кардан дар Барсаро нишон дод. Ин Жоао Феликс мебошад. даъват кардани ин бозингар ба маротиб барои Барселона осон буд ва онҳо футболбози португалиро ба сафи худ ҷалб карданд. Вале дар баробари ин Барса аз идея ҷалб сохтани Ло Челси даст накашидааст. моҳи январ боз ба ин масъала таваҷҷӯҳи бештар мешавад. Ло Челси айни замон осеб дорад ва барои ҳамин дар бозиҳо иштирок намеварзад. Тиаго Алкантара футболи муосирро хеле бад мебинад. Дар ин бора худи ӯ ишора кард. Нимҳиватгари испанӣ чунин суханҳоро иброз кард. агар росташро гӯям, ман футболи муосирро хеле бад мебинам. Ман нигоҳи кӯҳна дорам. нақши бозингарони рақами 10 дар футболи ҳозира қариб гум шудааст. айни замон дар футбол мӯъҷиза ва афсона дида намешавад. бозингарон ҳаҷми бештари корро бо суръати баланд анҷом медиҳанд. айни замон бозингарон дар ҳамаи самтҳо хеле пеш рафтаанд. агар плеймейкер техникаи олиам дошта бошад ду бо суръати паст бозӣ кунад, вақти зиёди бозиро дарёфт нахоҳад кард. бар зами ҳамаи ин боз вар вуҷуд дорад. ман ҳамеша муқобили системаи вар будам ва мехостам ки он ба кор надарояд. ин низом маънои асосии футболро мегирад. мо ҳангоми бозӣ ба иштибоҳ роҳ медиҳем. довар ҳам бояд хато кунад, чунки онҳо ҳам ба мисли мову шумо инсон ҳастанд. бе найранг бисёр ҳодисаҳои бузурги футболӣ рух намедоданд, гуфт Тиаго Алкантара.
метавон ба ин суханҳои хафбеки ливерпул розӣ шуд. худи ӯ аз зумраи чунин бозингарон аст. ӯ техникаи хуб дорад, вале суръати ҳамлаҳоро коҳиш медиҳад. барои ҳамин клуб акнун ба бозингарони мактаби нави футбол таваҷҷӯҳ дорад, на ба Тиаго. ПСЖ ба бозингари ҷавони Реал Мадрид Родриго таваҷҷӯҳ дорад. ӯ дар бозиҳои охир натиҷаи хуб нишон надода истодааст, аммо новобаста аз ин бозингари мазкур дар маркази таваҷҷӯҳи дастаҳои топ аст. ду бозии охир барои ӯ бо Унион Берлин ва Атлетико буданд ки дар ҳардуяшонам бозингари бразилӣ бе голу асист аз майдон берун шуд. Парижиё мехоҳанд Родригоро дар мавқеи Мбаппе истифода баранд. Килиан Мбаппе тобистони соли ҷорӣ ба тарк кардани даста хеле наздик омада буд ва аммо боз дар охирин рӯзҳои равзанаи трансферӣ ба қарор омад ки карьерашро дар ПСЖ идома диҳад. Дар Париж бар он андеша ҳастанд ки Родриго метавонад мавқеи бозингари фаронсавиро пур кунад ва дар сатҳи ӯ бозӣ намояд. маълум аст ки баробар ва дар сатҳи Мбаппе бозӣ намудан барои футболбози ҷавони бразилӣ хеле душвор аст. ӯ бо тамоми хоҳиши худ дар ҳамин шабу рӯз баробар ба сатҳи ҳамлагари фаронсавӣ нест. Аммо футболбози бразилӣ дар олами кунунии футбол ба қатори беҳтарин бозингарони насли нави футбол дохил аст. Родриго айни замон танҳо 22 сол дорад. ӯ имконият дорад ки солҳои дароз ба ПСЖ кӯмакрасон бошад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.